Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон аз боздошти як зани ҳомилаи сокини ноҳияи Ишкошим хабар дод, ки мехост як миқдор аз ҳашишро аз Ишкошим ба маркази Бадахшон шаҳри Хоруғ интиқол диҳад. София Маҳмадназарбек ва қабл аз зуҳри 22 сентябр дар даромадгоҳи шаҳри Хоруғ аз сӯи мақомоти амнияти боздошт шудааст. Мақомоти амниятӣ мегӯянд, ки ҳини тафтишот ин зани зодаи рӯшон ва ҳоло сокини Ишкошим иқрор шудааст, ки маводи мухаддир ба шавҳараш замон Миравазбеков тааллуқ дошта ва ӯ ба ӯ дастур додааст, ки онро дар Хоруғ ба сокинони ин шаҳр Отамшон Юзбеков ва Кавсар Асаншоев расонад. Дар ҳоли ҳозир замон Миравазбеков ва Отамшон Юзбеков дар боздошт ба сар мебаранд ва тибқи баёни онҳо маводи мухаддирро аз як шаҳрванди Афғонистон бо номи Гулбек ба даст оварданд. Манба мегӯяд, ки нафари севум Кавсар Асаншоев, ки қаблан барои тиҷорати маводи мухаддир ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда буд, бар асоси қонуни афви соли 2016 ба озодӣ баромад ва дар ҳоли ҳозир аз сӯи мақомот ҷустуҷӯ мешавад. София Маҳмадназар ва бинобар он ки кӯдаки 2 сола дорад ва ҳамчунин ҳомила мебошад, ба таври муваққатӣ аз ҳабси пешакӣ озод карда шудааст. Мақомот мегӯянд, ки дар ҳоли ҳозир дар вилояти Бадахшон 806 нафар ҷавонон ба таври расмӣ дар рӯйхати нашамандон шомил ҳастанд, ки 50% онҳо аз шаҳри Хоруғ мебошанд. Мақомоти амнияти миллӣ мегӯянд, ки танҳо дар 2 соли охир дар Бадахшон 106 нафар аз истифодаи маводи мухаддир ҷон бохтанд, ки 46 тани онҳо бошандагони Хоруғ буданд.